салому алайкум бародарони ғариб. Кули бародаро тасмим гирифтанд ки як видео кунем дар рӯи радиои озодӣ барои вақтгузаронӣ партоем бинам аҳволи мардуми ғариба. Хай мо ҳам имрӯз гуфтем биё як кавоб кунем. Ба ки гуфтем биё дар радиои озодӣ партоем ки яке нишон метиҳам. Ина барои бародарони рӯзадор як кавобча. Ина ҷӯшидастай ама нағзай ин як шӯрбоча барои диетический. Хай маҳсулотор фаровонай. Иншалло баракати моҳи рамазонай. Хоб ина ҳам маҳсулота бинед. Иншалло як моҳ шид карантинда ховем. ягон танқисӣ намекашем. ҳама хубай дар амони худо бошем бародарои ғариб.